ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. инно лиллоҳи инно илайҳи роҷиун. ман ҳамдардии худро ба падару модари вай шаҳу арӯсе ки аз дуди ангишт ба ҳалокат расиданд мерасонам. аллоҳ ҷойи онҳоро ҷаннатулфирдавс насиб гардонад. ва имрӯза мавзӯи мо дар бораи ин авлоди ҳаромзодаи хуксифати бераҳму бешафқат, яъне эмомалӣ раҳмонов ва авлоди дузду ғоратгараш. ҳамватанони азиз, ҳамаи шумо хабар дорем ки шаби 5 ва 6 декабри 2025 як шаҳу арӯс аз дуди ангишт ба ҳалокат расиданд. сабаби тамоми ин бадбахтиҳо эмомалӣ раҳмонов мебошад. ман аксҳои онҳоро нашр кардам, ба ман фирсонданд ин саҳари 9 декабр. бисёри ҳамватанои мо хело ман дидам ки дилашон дард мекунад, яъне хело ғамгин шуданд. онҳо ҳам тасаллият кардам ва ҳамдардӣ кардам ва аллоҳ раҳмат ва мағфират кунад навистанд дар комментариҳо. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ин золимро дар комментарӣ нанависенам, аммо дар дуни дилатон инро дуои бад кунем ки тамоми бадбахтиҳо ҳамин эмомалӣ раҳмонов аст. ҳамватанони азиз, агар барқ мебуд, субҳаналлоҳ, агар ҳамон хонаҳо як плита мебуд, як рӯшноӣ мебуд, ҳаргиз ва ҳаргиз инҳо бахшиш ба ҳалокат намерасиданд. 4 мисра шеър дар бораи ин золиме ки ин мардумро ба ин рӯзои сарсахтию бадбахтӣ оварда расондааст мехонам. ҳамватанони азиз, ту шармсорию боз шарме надорӣ, ба ҷуз кавмат дили нарме надорӣ. аҷал рӯзе туро ғофил бигирад, ба ҳеҷ тоҷик ягон раҳме надорӣ. рости гап ғамгин шудем ҳамватанони азиз, ин шаҳу арӯси 2 моҳаро дида. асабо сал вайрон ки аст. 4 мисри шеъра дертар гуфтем, яке алҳамдулилло боз фаромӯш накардем, гуфтем. ҳамватанони азиз, акнун ман чӣ гуфтаниям? ҳамватанони азиз, лаънати аллоҳ, лаънати тамоми пайғамбарон, лаънати 7.5-8 миллион тоҷик ба ин золими бадбахти эмомалӣ шайтони хуксифати дилсанги, дилаш дили намедонам вай дили фил бошад. субҳаналлоҳ, имрӯзро бояд ту лаънат кардаи аллоҳ рӯзи мотами миллӣ эълон мекардӣ. ту душмани миллати тоҷик, худо лаънатат кунад, пот ба лаби гӯр расидааст. саги Путин агар мурад вақти намоз хеста, ҳатто намоз ногузошта, дастрӯтро ношуста, Путинро ҳамдардӣ мекунӣ. вақт аз оне ки 5 хитоиро худатон ин мардумро дар чашмаш хок зада ба қатл расондед, хостем ки дигар давлатҳо ба шумо кӯмак кунанд. баромадӣ майлист ташкил кардӣ барои хитоиҳое ки ҳоло он ки худи ғамнияти модарфурӯшу кулфурӯшу занфурӯши ту онҳоро қатл кард. ту мебарои майлист мекунӣ барои шавҳарои беникоҳат, вале қайри тоҷик баромада истодааст, ту парво надорӣ.
والله بالله تالله یک ذره خونی تاجیکی نداری. اگر تو لعنت کرده الله تاجیک باشی پس من تاجیک نیستم. خدا لعنتت کند. خدای مهربان کو الله یک و یگانه این روزها را به سر توی و عزیز ماه زنت بیارد تا رستم و سامان و 7 دختر شما هلاک نشود. از این 9 نفر 1 نفر 2 نفرش هلاک نشود شما به قدر این ملت نمیرسین. از تمام مردم سربلند تاجیک خواهش میکنم که در حق این توده اوباش حرامزاده، این اولاد کثیف پلید همیشه دست به دعا بردارین، اینها را دعای بد کنین که این حرامزاده ها هر چیز زودتر سرنگون شوند. الله خار و ذلیل گرداند رحمانو. السلام علیکم.